Алам намебиёд, ки дар хона мешинаму худошон овқот хӯртам, фаш фаш вай карсодину ман да ягон оби хунук намебиёрам. Судем, як хел вақт шита гера мекунам, овои дуя мехӯрам дар дари хона. Чӣ мегӯям аваё? Ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Вай худаш бӯзбалая, агар бинед, мегӯяд, ки як паҳлавон. Ман падарам, хеле ман гуноҳ мекунам. Вай то ҳатто занамам, ки кӯвамам, ки ҳам бачаҳоя ва ё набояд гӯем, ки отам мана зад. Агар ганда нигоҳ кунӣ, ман ҳама алакра нигоҳ кунӣ, падар осӣ мешавӣ. Агар падарата задӣ, ҷои ту биҳишт нест. Ман то 18 солагиша калон кардам. Чӣ хел ман иҷро накардам? Теори гапатон я саволи нав додед. Зан додагӣ нестам ман. Зана худошон дови кара гирифтам. Хай, калон 18 барадам, соҳиби кор шудам, соҳиби пул шудам, соҳиби пули нав шудам.